ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин дар ягон ҷо ба 1600 лайкро зер кунен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. чемпиони пешинаи UFC дар вазни вазнин Стипи Миочич гуфт ки чемпиони ҳозира Ҷон Ҷонсро ба нокаут равон мекунад. дар вақти муҳориба ман намегузорам ки ӯ бо шартҳои худ ҷанга. ман корҳои мехостагии худро мекунам, вагарна ман бой медиҳам. ман боварӣ дорам ки баъди ин муҳориба ман бо камарбанд аз октагон мерам. ман ният дорам ки дар ин муҳориба ӯро дар ҳама мавқеъҳо шикаст диҳам. ман аниқ кӯшиш мекунам ки ӯро ба нокаут равон кунам, гуфтааст Миочич. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни вазнин байни чемпион Ҷон Ҷонс ва довталаб Стипи Миочич рӯзи 11 ноябр дар турнири UFC 295 ба нақша гирифта шудааст. ситораи нави UFC бо Никал оиди гӯштини Ҳамзат Чимаев фикрашро баён кард. ман ҳамаи муҳорибаҳои Чимаевро тамошо кардам. гӯш кунед, ҳар як кӯдаки 8сола дар Пенсилвания корҳои мекардагии Ҳамзатро карда метавонад. ман як савол дорам. шумо дар ҳақиқат фикр мекунед ки гӯштинги ӯ хуб аст? ман намехоҳам ки малакаҳои як нафари дигарро пас занам. ман малакаҳои Чимаевро эҳтиром мекунам, чунки ММА тамоман дигар намуди варзиш аст. аммо агар ки мо оиди гӯштин гап занем ва агар ки мо бо ӯ муҳориба бо қоидаҳои гӯштин гузаронем, пас ман Чимаевро дар муддати 60 сония мекушам. ӯ дар гӯштин зидди ман тамоман ягон шанс надорад. ана оиди ММА боша, пас такрор мекунам. ММА ин тамоман дигар намуди варзиш аст, гуфтааст Никал. дӯстон, ба фикри худи шумо Ҳамзат Чимаев гӯштингири сахт аст ё не? метавонед фикротона нависен. чӣ гуна ки аз наворҳои гузашта медонем Пауло Коста аз муҳориба зидди Икрам Алескеров даст кашид ва бо ишораҳо гуфт ки зидди Ҳамзат Чимаев ҷангидан мехоҳад. аммо имрӯз худи Ҳамзат ба Коста ҷавоб дода чунин суханҳо навишт. Пауло Коста, ту бомж мондӣ. ман аллакай рақиби зӯртар дорам, навиштааст Чимаев. акнун дӯстон интизор мешавем ва мебинем ки ояндаи ин кор чӣ мешавад. чаро ки Пауло Коста аз муҳориба зидди Икрам Алескеров даст кашид? ки рақиби Ҳамзат Чимаев мешавад? ин саволҳо ҳоло ҳам беҷавоб монданд ва фикр мекунем ки ба наздикӣ дар ин саволҳо мо ҷавоб мегирем. дӯстон, шаби гузашта дар Твиттер байни Ислам Махачев, Александр Волконовский ва Илия Топурия суҳбати аҷиб шуд ва ҳамаи кор аз суханҳои Ислам Махачев оғоз шуд. Ислам дар Твиттер ба ташкилоти UFC муроҷиат карда чунин суханҳо навишт. UFC дар Абу-Даби рӯзи 21 октябр. Ислам Махачев зидди Леон Эдвардс. шумо чӣ фикр доред? UFC, ESPN MMA, навиштааст Махачев. ва дар ин суханҳои Махачев Александр Волконовский ҷавоб дода чунин суханҳо навишт. ту гурехта истодаи бародар, чунки бо ман ҷангидан намехоҳӣ, навиштааст Волконовский. ва дӯстон Илия Топурия боша ба худи Волконовский ҷавоб дода чунин суханҳо навишт. ту худат куҷо гурехта истодаи, навиштааст Топурия. ва бо ин ҳамаи кор тамом нашуд дӯстон, чунки Ислам ба Волконовский ҷавоб дода чунин навишт. ин гуна ки боша, пас муҳорибаро қабул кун, дар ҷавоб навиштааст Махачев. дӯстон, шахсан ман фикр мекунам ки ҳозир ҳар сеи онҳо бояд ки камарбандҳои худро дар вазнҳои худ ҳимоя кунанд. Ислам дар вазни сабук, Волконовский дар вазни ним сабук, Леон боша дар вазни нимёна. ана баъд мешавад ки Ислам ба вазни нимёна барояд ё ин ки Волк ба вазни сабук баромада бо Ислам реванш гузаронад. ҳозир ҳар сеи онҳо бояд ки ба довталабон имконияти онҳоро диҳанд. Ислам зидди Оливейра, Волконовский зидди Топурия ва Леон зидди Ковингтон. фикр мекунем ки ҳама чунин муҳорибаҳоро дидан мехоҳанд. шумо чӣ фикр доред дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависен. дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.